салом алейкум бародарони азиз. касе каналоро нав мехарен эфир карда наметонен, хуб гӯш кунен. сарлавҳаи ютуб медироем, кадом канале ки қати мехоҳен эфир кунен, ҳамон каналро интихоб мекунен. баъдан дар бари поён плюс мебирояд, плюсека зер мекунен. дар ин ҳамҷа нависондагии саздат шортс и так далее. шумо на чат трансляцияро меҷиқен. на чат трансляцияро меҷиқен, бародарои азиз. баъдан дар ин ҳамҷа мисол дар метунен намхи кнопкаро дур кунену баъдан намхи вай кунен. дар бари боло сурати ранги телефонаи дасти роста ва сурати фотоаппарат. дар инҷа камераву ҳамёнро интихоб мекунен. хулоса номи эфира любой чиз хеле мақолаитон бинависонен. открытый доступ бояд открытый доступ боша, дигар хе боша торшда бизанен, открытый доступ кунен. хулоса баъдан поён меоем, ин ҳами видео не диледите, шумо дигар чи боша агар видео не диледитеиш кунен. поён биёен, агар кнопкаи дале пайдо нашава, другии параметра биҷиқ. дар ин ҳамиҷа бозам мисол ин ҳамиҷа миёи видео не диледитеиш мекунӣ, инҷара меҷиқи мисол интихоб мекунӣ. баъд поён кнопкаи дале пайдо шид. пайдо кишид биродарони ман. баъдан ин ҳамиқа сар мекунен. инҷа горизонтални дора, вертикални. агар шумо горизонталниро интихоб кунен, дар ҳамин сурат шумо уже телефонтона паҳмакӣ биқапен, далера биҷиқен, эфира сар кунен. агар шумо телефонро ростакӣ қапиданӣ бошен, вертикалнера интихоб кунену ҳамихи сартен бирава. фаҳмиден? боз инҷа метонен сурати қалам значок монен ё ки хитона сурат бигирен монен. всё. бача осон ай. вақте ай эфират биромадӣ намеёвӣ, ютубудро меёвӣ. бача ҳамин одамои синфи як мактабана ҳарфоро абе меган, аммо меёванд, шумо намеёвен. хулоса ин ҳамихе кори қине нестай. иншоалло ҳамин видеоро тамошо кунен, ёд мегирен. худо нигаҳбонтон. лайка бимонен, подписатсияро фаромӯш накунен.